Ассалому алайкум, бародарои ҷон, созатин хубатин, саломатиятатон созай хубай. Бародарои ҷон, имрӯз чӣ хеле ки шумо медонед 3 июн соат 6:51 саҳар ба вақти Москва ва 8:52 ба вақти Тоҷикистон саҳар. Бародарои ҷони ман ки бошед, чӣ хеле ки ман ҳар рӯз мегӯям дар ами просто шумо хулосатонро бинависед, фикр ақидатонро дар ами оиди ами программа тамом. Бародарои ҷон, 1000 рубл 187, яъне ки дуруст будан ё нодуруст будан шавад. Ва доллар бошад 19.23, евро бошад 18.42. Бародарои ҷони ман, курси банкҳои Тоҷикистон имрӯза курси хидмат дар банкҳои Тоҷикистон: Бонки Миллии Тоҷикистон, Бонки Эсхата, Алифбонк, Спитаминбонк, Аввалин бонки молиявии хурд, Ҳуммо, Бонки Байналмилалии Тоҷикистон, Каскомербонк, Коммерсбонк, Орионбонк, Душанбесити. Ҳама ҳаркаш бачаҳои очаи ҷони ман ки бошед, 1000 рубл 177 сомонай. Ва гуфтаниам бародарои ҷони ман ки лайк подписатсияро фаромӯш накунед, ҳатман подписатсия кунед ва оиди ҳамон программаи Конвер плюс просто фикротонро бинависед. Бародарои ҷон, агар ҳамин видео ба шумо маъқул бошад, дар комментария рақами 5 рой кунед. Бародарои ҷон.